Ассалому алайкум бонувони азиз, шуморо ба кор даъват мекунам. Дар ширкати Бонуфус, Фаберлик ҳамаи бонувоне ки дар хона нишастаанд мехоҳанд ягон кори худро пеша кунанд. Ин кори Фаберликай дӯстони азиз, медонен ҳаматон тариқи онлайнай. Кор беҳад кори хубай, маош дора, 21 рӯз пас маош мегирен. Обучения регистратсияш бесплатнияй. Ҳамаи тарзи кор карданро барои шумо мефаҳмонанд. Аз куҷо бояд сар кунед, чӣ хел кардан дар кор шумо да ҳамаша одди када мефаҳмонанд. Ба ҳамин хоҳараки ман Мавлуда номерош дар рӯи экран нависен. ҳамаи тарзи ҳамаи корро барои шумо мефаҳмонад. Ино бо группаи Марьяна Умарова ки ҳама мешиносаша, аз ҳама директори калони Фаберлик ҳастанд, кор мекунанд, ҳамкорӣ доранд бо онҳо ва шумо ҳам метавонед ки бо ин группаи инҳо якҷоя кор кунед. Ҳамаи чиза барои шумо мефаҳмонанд. Шумо ҳам ба мисли онҳо ба қуллаҳои баланд мерасед. Инорам як зани хонашинанд ва на танҳо фақат блогерҳо метавонанд ин корро када. Инам як зани хонашин мисли шумо бори кора кардестиянд, аз уҳдаш баромаданд. Шумо ҳам мебароед. Ҳар як сония ва ҳар як дақиқа барои мо ғаниматай духтаро. Кадоме ки намехоҳад кор кардан, ба ҳамин номеро фармоиш диҳед, дастрас мекунад, бо нархи арзон ба шумо тариқи почта равон мекунанд. Духтаро ҳатман кадоме хоҳиши кор кардан доранд, ба ҳамин номеро нависен. Кадоме ки намехоҳанд кор кардан, фармоиш диҳед. Саломат бошед. Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали ман. Дӯстони азиз, рӯзтон ба хайру шодӣ бошад. Тарзи тайёр намудани заварное дар канали ман ҳастай ва боз нишон додестам ҳамаи 300 грамм ширро ба 2 қошуқ крахмалу 2 қошуқ орд ҳамроҳ кардем ва 1 дона тухм ва 1 пиёла камтар шакар аралаш кардам. Анами хел шуд. Ҳозир дар дег мепазам. ҳатман дар дег пазем ки тагиш начаспад. Алои баланда тез кофта мегирем. Анам қаме биёя 300 грамм шир кифояй дар ҳамин пирожнимон. Пешакӣ тайёр мекунем, мемонем, хунук шуда меистад, болоша мепӯшонем, қоқ нашава, баъд пухтупазмона сар мекунем. духтаро дар дигар видеом фақат нишон медодам тарзи тайёр намудани заварное. Барои ҳамо дар инҷа ҳамаша нишон надодам, фақат хай описание дар рецептуш ҳастай. Ҳамиҷам фаҳмондам ки чанд қадари лозима дар кор ҳаст барои даруни заварной. Инам хеле осонай дар болои плита ё газ пухта гирен, алови баланда тез мекобен то ки тагиш начаспад. Вақте ки пухт аз болои газ мегирену як тараф монда рӯшн мепӯшонем ҳатман ки қоқ мешавад. Осонакай бисёр видеомда нишон метиҳам 1/2 литр шира, аммо имрӯз хостам 300 грамма шира кунам барое ки пирожни медовида ҳамиқа 300 миллиграмм басаи шир. Намхи духтаро пухтак ина маълум мешава. Агар ки накобен ҳам тагиш мечаспа, ҳам кулла мемона дарунаш. Беҳад нозукай заварное пухтанаш. Эҳтиёт кунед. духтаро, барои шумо тарзи тайёр намудани пирожни медовӣ ёжик мегемша, чанд намуд ном дора, барои шумо омода кардистам. Бо диққат нигоҳ кунед ба мо чӣ лозимай. Ба мо инами қадар маҳсулот лозимай. Чизе ки ҳаст духтаро ҳамиқама менависам рецептуша дар описание. Чӣ хеле ҳаст ман ҳамин хел мепазам. Ягон секрет надора. Ман ҳамаша барои шумо мефаҳмонам то ки як бонуи морам ёд гира, як кас ёд гира. Дар ҳаққи мо иншоалло дуо мекунам. иншоалло ки сар мекунем тарзи пухтанша. Ба мо лозимай 5 қошуқ асал, 8 қошуқ шакар, 260 грамм орд, 13 қошуқ мешавад духтаро ва 3 дона тухми калон. аз ҳама размери калоншай. Агар шумо майдатар боша, размери мобайн боша, 4 дона истифода барен ва як пачка разрыхлитель, ним пиёла равған. Ози тарзи тайёркуниша нишон метиҳам. Листи ма размери 33 сантиметрай духтаро. Размери листона дар ҳамин хатогӣ накунен. Агар ки листон калон боша, шумо бисёртар тухма истифода барен.
асала меандозем бо сода. ҳар душона аввал сирх мекунем. Мондем дар болои плита дар дег нахстараш дегай барои ҳами тайёр кардани ман торти мидовирам ба ҳами тайёр мекунам бо ҳами вая пирожнирам дар дег тайёр кардам. Вақте ана мехе сирхтарак мешава асал содара месӯзонем. Вақти сӯхт таъмаш дигар мешава. Баъд меандозем шакар, равған ва тухм. ҳамхе кофтан мегирем. ман сраза мекушам айма плитаҳай гармиш меистаку сраза мекушам. ҳамхел кофтан мегирем ки тухмон напаза. ҳаракат кунем ки тез тез буковен вай газ боша пастар бумонен. ба букушенша ами кофтани сраза букушен. ба аму гармиш тухма теста ҳал мекунен. баъд орда меандозен разрыхлителя. зволаи мо беҳад ҳами хамири мидовиай мулоим бояд биёя. барое ки мулоимак мо ҳамчун бисквит кардистем. ба мисли бисквит мебиёя, лекин маззаш мидовиай. мидови пирожни. анам хел размери 33 духовкаима. дарозиш 33 бараш 30 сантиметр духтаро 33 ба 30. шумо расчёти ҳама хел чизе ки ман мепазам размери духовкара листшам бигирен. вақте духовкаи шумо калон боша шумо метонен ҳами расхода зиёдтар гирен. ба мо лозимай барои кремаш заварнои тайёр кардагимон хунукшудагиай ва 150 грамм шедралета маскара гирифтагиам дар ҳарорати хона мулоим шудагиай. баъд сугушони молоко я ҳами қутиша ҳамаша меандозам. кам тарак мемона тамом. ҳамаш гӯё дар даруни ҳамия ами 2 қошуқ боримон дар қутиш тамом. ва меандозем заварноя кам кам як бора намеандозем. ба миксер мезанем. пирожнира дар ҳарорати 170 градус ранги бисквит мемонем мепаза дар мобайн. агар листон калон боша духовкаи ҳозира калон боша шумо метонед 3 тухмане ами 3 тухми калон агар боша 5 тухма тайёр кунед 6 тухма тайёр кунед. барои тухмои калон боша 5 та басай тухмое ки майдатар средни боша майда ам нест средни боша 6-7 тара ҳами чизда мекунед. листои калонда ман дар назар дорам духовкаи беҳад калонай. и хел нормални боша ҳами 4 дона тухм кифояй. ами 33 айма мисол ай шумо 35 боша. аз духовка мегирем шаънам хел мулоимак пухтаги камтар хунук меша баъд мебурем. барое ки беҳад мулоимай буриданаш қинай амхе кальцо буриданаш. набинед чӣ воздушни омадаги маълумай худаш. анамхе 20 дона мешава. ҳолиам бинед чӣ мулоимай хунук шудаги яъне ки беҳад мяхки омадагиай. орча духтаро 260 граммай 13 қошуқ ордай. қошуқами нормални пурпурак ордай. ҳай бо чизе ки ҳаст ман дар описания менависам. мондагиша крошка мекунем. анамхе духтаро барои шумо осонака кардам нишон додам барои ягон маърака барои ҳами як ширинӣ хӯрдани ҳаррӯза беҳад нағзай. ай ҳами теста шумо метонед торти мидови кунед. дар канали ма ҳастай. ҳами хел мулоими хушрӯ мебиёяд. рецепта хушрӯ нигоҳ кунед. вақте ки шумо тайёр мекунед размери духовкатонам расчётча гирем баъд тайёр кунед. беҳудая ки ҳайф накунед продуктора. тоғури ҳамаи чизи гуфтагим ҳам хел кунед. анам хе мобайнша дутаӣ мекунем. бинед маълумай теста чӣ хел омадаги пузирки кардаги беҳад воздушни омадаги. ҳами вақте ки воздушни биёя мидови боша ё бисквит боша крема ба худаш мекаша беҳад мулоимаки хушрӯ мебиёя. вай бисквиташ хушрӯ пухтагиай. набинед крошкаша мекунем. мада ҳами хел ранги сурхча мефура торти мидови барое ки ҳами бусӯза асал қати сода беҳад як таъми
дигар мекунад, таъмаш дига хеле маълуме ки ҳамин торти медовӣ хӯрдистем, торти асалӣ. Шумо метонен ай ҳамин намуд камтар хеле сирха кунен, бо лаззатш дигар ай. Кремона бинен дӯстони азиз, беҳад креми бо лаззат шудаги ай. ҳам креми хеле барои медови ҳамин нағза тезда питатса мекунад, мулоими хушрӯ мешавад. вақте ки креми заварное кардаанда шумо маскаро пешакӣ бурорен, маска ҳами дар ҳарорати хона боша ва фоизш баланд боша, аз 72% боло боша. масалан шедрайлета ҳам мешавад, шедрайлета ду намуд дора, 60% дора, 72% дора. шумо метавонед 72% гирен, 60% истифода набарен дар крем. дар дигар песочни тестаҳо ҳеҷ боке надорад, тайёр кардан гирем, фақат дар крем аз 72% баланд бошад ки мяхкӣ шавад, набура крем, дар ҳарорати хона бошад. анами хел болоша камта ором метиҳем, касе чӣ хеле ки хоҳад. ман гуфтум ки ба ҳами скушони молоко бо ҳамроҳи какао аралаш кунем, ама хел глазур мешавад. баъд дӯстони азиз савол доданд ки хеле глазур аз куҷо дастрас кунем. мағозаҳое ки кондитери ҳастанд, дар уҷоҳо ҳастанд мефурӯшанд, дар Душанбе, дар Садбарг, дар ҷои ҳамаи кондитери мағозаҳо да ҳастанд, мумкин дар дигар мағозаҳои супермаркетҳо да бошад. ама хеле пурсон шавем глазур барои рӯи торт, ороиши торт. анам хеле дӯстони азиз, беҳад хушрӯ омад барои якҷо бурдан, барои як маърака, барои ҳар рӯза хӯрдан аҷоибот бо лаззатай. кунен, пушаймон намешавен. ҳамаш меҳнатҳо барои шумоай. лайка фаромӯш накунен, дастгирӣ кунен. вақте шумо дастгирӣ мекунен, ҳам як комментария нағз менависен, чиқама бахма як мотиватсия мегирам, як ҳавас, шавқам барои ҳамин кор бисёр мешавад. ва рекламаҳои моро дастгирӣ кунен. бояд дар канали мо реклама боша, барои пешравии канал реклама дар кора. дӯстони азиз, ҳамеша дастгирӣ кунен. бо видеоҳои нав барои шумо пешкаш мекунам. анам хеле чизои осон, роҳи осон, бо тарзи осон пешниҳод мекунем ки то ки шумо омода карда барои оилаи худ тайёр кунем. анам хеле истод беҳад мулоима ки хушрӯ шуд, питатса кард. бинед чӣ хел питатса кардаги даҳандам хеле об мешавад. анам хеле дӯстони азиз, барои шумо морковка по-корейски, салати сабзигӣ тайёр кардам. ва постоянно тайёр мекунам, мемонам дар холодильник места. ҳама вақт истеъмол мекунем. дар ҳамин фасли зимистон беҳад ҳам хеле салёни чизои салато маъқулайт, организм талаб мекунад. ман барои шумо хостам тайёр кунам, нишон диҳам. иша як рӯз пеш тайёр карда будам, бо хостам барои шуморам кунам. барои ин савол як моҳ пеш буд, як подписчик нависта буд ки салати сабзигира шумо тарзи тайёр куниша нависем, ва ё подписчикои нав буданд. ман чанд бор ният карда будам, ҳамин рӯзуш ки омад барои шумо нишон додам. 4 дона сабзиро баркашидам. баъди пӯст кардан 960 грамм буромад, қариб 1 кило. ба мо анами сабзӣ дар кора, мурч, чи сиёҳ майда кардагӣ ва мурчи сурх ва каме ғӯраи гаштнич, ҳамаш ним қошуқчагӣ ва намак, як қошуқча пур намак. бо намак ба таби дилай дӯстони азиз, кадоме ки ҳамин хел шӯртар мехӯрад, бисёртар андозен. шӯри бачам зарар дора, ҳамин туғри боша нормаш ба сай. ва як дона зубчик чеснока мекунам, барое ки бисёри баъдаш маззаш безеб мешавад. якта ба сай. приправа 3 намудам дохта